Вақте ки хизмат қабулкунӣ сар мешудааст, ягон кас хизмат намеомадай. Ҳамин мошин ки меомадай, бояд хизмат барад. Дар ӯ деҳа як тамам бори ҳамин одами содафел будай, поида ай болои қишлоқ дигар кор надоштай. Ай ҳамун болои деҳа поида местодай, ҳамин мошини афсаро ки меомадай, медавидай, хабар медод. Бечора кам кам забонаш мегирифтай. Меомадай, облава мегуфтай, ҳама мегирифта мерафтай. Як сол мегзара, мебинанд, дар рӯи хат ягон кас аз ин деҳа хизмат намекунад. Мегӯянд: «Фармон, касе ай пештон буромад, бор куне». Дили пур қади дарам сари кӯча истодагай, ҳамин мебинам, мошин омад, мега облава, ки худша мебардора дари мошин. Ҳамин қадар бечора мега: «Фаҳмон, касал пасалиса, бор кинеша, бор кинеша». Мебаранд, э фамилия номша менависам, ягон ҷода гапзанӣ намемона. Ҳамин нав мега гап занам, ки хаб хизмат 6 моҳ учебка меган, яъне 6 моҳ меомӯзӣ, вайша меомӯза. Мер дар чӣ меган, воздушный войска уҷадан мебардоранд, та ай боло ҳотит мекунанд, нафасат зади худ мерава. Баъди 6 моҳ ҳамаша қатор мемонанд. Мега: «Аку мо шуморо омӯхтем, чӣ хел савор мешед самолёта, чӣ хел мана мепаре ай боло, парашюта чӣ хел ҳай мекуне». Вай бечора айми қатор мебуро, мега гӯя ки ман наметонам. Ҳамин нав мебуро, ки смирно, рост, бигом. Ана парашютҳо дар киф медаманд, сувор мешаванд, як ҳафт кас, ҳафт кас дар ҳар самолёту вертолёт ҳисоб қатӣ мебардоранд шуна дар ин боло. Вақте ки самолёт аз 1000 метр баланд меша, чанд метр, ҳамун қонуни қоидааш қатӣ, баъд мефаҳмора командир: «Хуб, 6 моҳ омӯхтед, ҳозир ин баландӣ шуморо поёнда ҳод мекунанд. Ана ҳамин то поён рафтана то 20-та ҳисоб мекуне, ҳамин 20 ки шуд, ман ҳамин тугмача зер мекуне, парашют ҳуй меша, дар поён мефуре озод». Ҳамаро мефаҳмонанд. Э, ҳазор раҳмат, айси хита ход кида, эҳтиёт шав, сарбаланд бошӣ. Парвардигор доим монанди ҳамин гулҳо шукуфон бошӣ. Хондан тамом монанди гулҳо бошад. Додари азиз, як қарсак зани, заҳмат кашида омад. Хулас, мебуронанд ай баландӣ, ҳама қонуни қоидаро мефаҳмонанд, ҳисоб қатӣ рафт: Маҳмудов як, Ҳомидов ду, Расулов се, навбати ҷури ман меша, урам ход мекунанд ай болои. Ҳамин хел ки мебиёд дар замин, ҳамаро мефуроранд, мегӯянд: «Строиться по военному». Гирем, бачаҳо фаҳманд, рассчитать: як, ду, се, чор, панҷ, шаш, ҳафт, ҳашт, нӯ, 10, 11, 12, 13. Чӣ хел як кас нест ку? Дашта ҳисоб кунед: як, ду, се, чор, панҷ, шаш, ҳафт, ҳашт, 11, 12, 13. Як кас нест. Мебинанд, ҳамун ҷури мо нест. Ана ковчо, тревога, ҳама мекуванд, то бегара як оти мераванд. Ҷураи мо дар як лоиқа задагӣ, ай лоиқа дар таги маъна омада, нав дар 16 расида, 16. Як таи дига шай боло бепартоянаш парашюту шӯй намеша. Аку парашют ки ҳуй нашуд, вазни 60 кило боши, 600 кило мешавӣ. Омадана фикр ка, ҳамун фалахмони бовогӣ қати мерида, ай ҳамун боло омаса, як ками қариби замин расида, як каси дига ай поёсуни боло ҳам хеле мегзара шу. И бечора ҳайрон меша, мега: «Тоба кар, худо, ай боло омаданша ина дидестум, ай тарафтанша нав дидум». Мега: «Э, бародар, эй, куҷо?» Ки мега: «Чаққам нашав, ман фаҳмидам, чаққа намешам, ман ай боло омаданша дидум ай самолёт, ту куҷо ай поён боло рафтадӣ?» Мега: «Камара чаққа нашав, ман мина ковакум охи».